ва дар натиҷаи дар инстаграм баҳри иди модарон тахфиф эълон намудааст. беҳтарин туҳфаҳо баҳри модарон фармоиш диҳед ва худ хизматрасонӣ ба хонаи шумо бо таври ройгон аст. ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед ба худ тахфиф бигиред. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Видеои нав баҳри ҳама тамошобино. Чӣ хеле ки мо дар якчанд видео пештарамон қайд кардагӣ будем баҳри кушодашавии масҷиди нав ки кадом рӯз кушода мешавад. Мутаассифона ҳамун рӯзое ки мо қайд карда будем кушода нашед масҷид. Ва инак моҳи марти ҳамин соли равон як рӯзера гуфтанд ки амрӯз масҷиди нав кушода мешавад. Масҷиди нав дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Бисёриҳо худтон медонед, дар Осиёи Миёна яке аз калонтарин масҷидҳо ба ҳисоб меравад ва моҳи октябри соли 2009 баҳри 1310-солагии имоми аъзам мақсад аввалин хишти амҷара муҳтарам ҷаноби олӣ гузошта буд ва инак рӯзи 12 марти соли равон масҷид кушода мешавад бо иштироки президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва амири Қатар Тамим бин Ҳамад. ва ҳамин буд хабари мо оиди масҷиди нав кушодашавиш, яъне ки рӯзи 12 марти ана ҳамин сол худованд розӣ боша масҷид кушода мешавад. Ва инак боз як хабари дигар оиди дар мавзӯи моддаи 237 ки мо чандин маротиба таъкид кардем дар барномаҳо ки дар байни ҷавоно аз тарафи коркунони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ рейдҳо рафта истодааст дар мавзӯи бо худ гардондани корча, кастет, бита ва дигару дигар чизҳое ки ҷавонон имрӯзҳо бо худ мегардонанд. имрӯзҳо дар ҷомеа ҳамун шахсиятҳоро рейд кардестияну ва ба ҷавобгарӣ кашидестиянд, ба ҷавобгарии маъмурӣ дар ҳолате мекашанд ки мақсад агар яке аз шуморо дастгир кунанд бо ҳамин чизҳое ки мо номбар кардем, дар бари хутон агар бошад дар ҳолати ҷанг не, шумо дар бари хутон агар ҳамин ҳамун чизҳои номбар кардаи моро бигардонем, ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад. Аз 5 шабона рӯз то 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ мекунад. дар ҳолати ҳабси маъмурӣ кардан шаҳрванд доғи судӣ намегирад. Дар ҳолате ки агар шумо ҳамин предметҳоро дар ҳолати ҷанг истифода кунед, баъдан дар кодекси ҷиноятӣ моддаи 237 қисми 2 ва қисми 3 дохил мешавад ва аллакай дар назди қонун ҷиноят мешавад, яъне ки аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. ва имрӯз ана ҳамон дуконе ки ҳамин гуна ашёҳое ки мо номбар кардем ба фурӯш бароварда буд, он дуконро баста карданд ва соҳибмулкро бо миқдори 1276 сомонӣ ҷаримаи маъмурӣ таъин карданд ва ба ҷавобгарии маъмурӣ кашиданд, яъне ки 22 нишондиҳанда ҳамун шаҳрванда ҷарима карданд. ва инак хабари навбатии мо оиди занҳо, яъне ки оиди занҳо чӣ хабар? озмуни ронандагӣ барои занон 7 март дар пойгоҳи мошинронӣ бо номи Турсунов воқеъ дар километри 7 кӯчаи Садриддин Айнӣ баргузор мегардад. Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе қароре имзо кардааст ки бо тибқи он дар пойтахт озмуни Афтобону 2020 баргузор мешавад. ва инак хабари охирони мо дар видеои имрӯза оиди Инвест Лото, яъне ки ба чашми ҳамаи мо шумо маълум аст, имрӯзҳо дар кӯчаҳо, дар хиёбонҳо мо мебинем бозие ҳаст бо номи Лото Спорт меган. аз назари қонун агар андеша кунем ҳамин чиз мумкин нест, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ва яке аз филиалҳои калона дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи Инвест Лото ҳамаи коркунои ҳамун филиала ҳамун корхонара ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашиданд ва ҳабси ҷиноятишон карданд. инак ҳамин қадар маълумотҳо буд ки мо дастрас кардем, имрӯз пешкаши шумо кардем ва боз ягон маълумотҳои нав пайдо кардем. ҳатман ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. ягон саволи дигар боша, саволтонро метавонед дар поёни ҳамин видео ё ки дар инстаграм пешкаш бикунед ва дар канали ма юристиҷа ҳатман подписатсия кунед. дар паноҳи худо бошед ҳама каса. бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали юристиҷа ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд.